ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад боз ҳам як навор дар бораи намихе паплинои новинка. ҳамаи амино доставка доранд ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам берун аз он дар Русия. хулоса дар WhatsApp нависед, рақамҳои WhatsApp-и мо дар рӯи экран ҳастай ки ҷое ки доставка мехоҳед бо ма пратар мефаҳмонамтона. ина марҳамат анами гулои новинка и паплини дубайскиай сангош хамелеон дидед, сангои хамелеон дора 200 сомон, 190 сомон. ина марҳамат ани ина мудаш ҳастай бо и 180 сомон. кадомеш ки хамелеон нестай ваяй 180, кадомеш ки хамелеонай 190 сом, кадомеш хамелеонай. хулоса ана ина мудо ҳаст дидед 190 сомон ина мудаш и сангаш хамелеонай. ана ин 180 сомон тигр сангаш сваровскияй. дидед беҳад хушронаи бо гули фасон рангшам аҷоиботай бине. ино ҳамаш кадомша дидест дубайскиян 190 сомон. на марҳамат ана инам 190 сомонӣ. инаш медонед сабз чай, инаш кабуча. ина аз дур бинед. ана ин ҳаст бисёр майдагалаки хушрӯ. И дубайския? Ой, ё ҳамаш дубайския. Ава итальянка? Итальянка. 190? санги хамелеон 190 сомон. марҳамат инами ваяй. қолабои тирепиде. ина муд ҳаст иш 180 сомон. сангаш сваровски. шахсоне ки нағз мебинед нусхои тигра марҳамат тамошо кунед. иҷада ҳаст инчунин ана 190 сомона аз вай илмайдаи хамелеон. диде чақа хушрой хамелеонаш. қадаш дубайскияй, паплини дубайски меган. хушрувай, ғавсай, салқинай, ҳичи намешава. ина новинка бо. инам 190 сомон. ҳаст инчунин аз анаин сафеди ҳоҷиёна бисёр мепирсанд. ана ин 180 сомон дӯстони азиз. дидед чихе гули хушрӯ. ина инаш бошад 200 сомон. санги бо хамелеони зардай. хамелеони зардаш қиматтаракай. не рангашта хамелеони зард омадагиай. хулоса 180 сабзаш 200 сомон. ана ин хамелеони зарддоруш. ана ин 180 сомон жаткаяй. аз ин якта мондагиай ки дӯстони азиз. ана баъд ҳаст ана гирбишинай. дидед 190 сомон и гирбишин. занҷабил гулак ҳамхе заминаш сафед. ана ин ба хушрӯ нусхаш дидед 180 сомон. сангаш санги сваровски 190 сомон 3 метраш. тамошобинони азиз ҳамин нархҳое ки ман ҳозир айни замон шумода гуфта истодам нархҳои донаяй. касе опт мегира бо арзон мешава. ана инамуд хамелеон астай. инаш 180 сомон. ана иш 190 сомон. ҳозир ирӯз кӯшиш мекунам ки чанд навор кунам барое ки хеле дидед чанд вақт боз буд ки видео набуд. имрӯз ман кӯшиш мекунам барои шумо чанд новинкара навор карда пешниҳод кунам. ям 180 сомон. гули фасон. ана ин нусхаи ваяй. итальянски шол видео карда будам, дар хотир дошта бошед 1000 чанд сомон буд. ай 1000 боло буд нархаш. ана нусхаи вайш омадай. чӣ меган? паплини дубайски шумадай. и 190 сомон. аз дигар рангшам буд тамом шудай. ана ин амудаст 190 сом хамелеон. ана ин ҳастай 190 сом хамелеон. ин амуд хамелеона 200 будан, ҳозир 190. ана боя материали хушрӯви дигар мулоим фасон нусхаш аз дур нишон метим. нусхаи кобра и доингай ёки набине итальянка бтай.
190 сомон. Не гирбишинай. Гирбишини фасон 190 сомон. Сангыш хамелеон. Ана инш боша 200 сомон. Диде? Сангошо набине чхеле. Сангошон хамелеон. Фасон. Ана ин амудуш 190 сомон санги чай. Хамелеони сафедай. Диде? Хулоса ана иглшам фасон. Аҷоибот. И 200 сомон. Ана ин амудо ҳаст 200 сомонӣ. Нархи дона. Касе опта мегирад дӯстони азиз бо арзон меша. Иҷада чхеле мебинед одам бисёрай нархҳои ҳархелаяй. Ина марҳамат ана ин амудуш бо фасон. Диде? И 200 сомонай. Диде? 200 сомон санги хамелеон. Ана баъд ана ино ҳастай игли новинка. Игли новинка 180 сомон. Сангаш сваровскай. Дигар рангшам будай. На марҳамат. Дигар рангам ҳастай. Ана баъд аз ана ин ҳастай. И дӯстони азиз хамелеон 190 сомон. Сангаш хамелеон. И тамом шуда буд бо омадай. Ана ин амудуш 190 сомон. Ба фикрам видео дарози бачид. Ина бинед. Ана ин амудуш бошад 200 сомон барои ки сангаш хамелеонай. Хамелеони зард. Дидед? Ана ин амудам 200 сомонай. Хамелеонушонам хели зардам бошам. Аз ҳисоби материалш қиматтар омадагай 200 сомон. Ина инам 200 сомон. Хамелеонуш зардай. Дидед чӣ хушрӯ. Фасон новинка. Инчунин ҳаст аз ана ин. Иам 200 сомонаяй. Як либосаш. Чхеле гуфтам касе опта мегира бо арзонтарак мешава. Ана ҳастай бо аз ана ин. И бо аҷоибак. Ози нархира пирсем кучам боша. Ин новинкай материалаш як хеле дигар. И чандай? Бинеда? Ин 200 сомон будай. Хамелеон. Диде? Фасон лёнай. Лён сабукай. Ана ин се сангатон чандай? Ина бинед? И бо новинка будай. Гирбишинай паплин? Гирбишин боша паплин? И кабути баландай чиха ки дар видео сафедтарак омадеста. Ина бинед чиха хушрӯ. Дӯстони азиз, ин нархш 230 сомон будай. Диде? Фасон. И кабутш баландтаракай рангаш. Хулоса ана мин буд новинко. Кадомеш ки дар кор шид тамошобинони азиз нависед дар WhatsApp. Бо пратар доставкаша ма барои шумо мефаҳмонам. Боқӣ саломат бошед. Хайр.